ассалому алейкум ҳамдорон азиз аъзоини гурӯҳи ҳангур ва буғ. имрӯз 1 январи соли 2024 аст ва мо нишон медиҳем ба шумо ман чӣ хел дарахтамро ғизо медиҳам. Дарахтро ман ғизои бисёр медиҳам, чунки барои 2-3 сол медиҳам. Ҳамин дарахтро ман тахминан 2 сол шуд ғизо додагӣ нестиҳам, барои ки 2 сол пеш ғизои бақувват додам. Имсол ғизо бақувват медиҳам, баъд 3 сол дигар ғизо наметиҳам. Дониста монед ки агар шумо ғизоро ҳар сол бисёр тиед, агар дарахти шуморо писар намекунад, баъд осмон буромада рафтан мегирад, навдаашро мева намедиҳад. Барои авай ҳамин ғизоро бо меъёраш додам дар кор, ки дарахт масти бад нашавад. Як додед 3 сол дигар натиед. Ҳамун ғизо ҳамин барои ин ниҳол басанда аст. Чӣ хел ки ман ғизо метиҳам, ҳозир ба шумо нишон метиҳам. Ҳамун сатила гирифта инҷа биё. Ёрдамчи мо эшони Исмоилхон ҳамсои ман аст. Ёрдамчи мо аст. Ман инҷо як маводи аммо фосфор дорад, кали дорад, ҳама чӣ дорад. Ин истеҳсоли хуҷам буд. Ҳозир намедонам барои чӣ истеҳсол накарда истодаанд. Бачаҳо ба ман як 10 халта роӣ кардагӣ буданд. Ҳамун то ҳоле истодааст. Ман ҳозир бехид ҳамин себ мумкин ними ҳамиро партоям, мумкин ҳама ҳамиро партоям, 1-2 кило бошад. Ва баъд анин порӯи кӯҳна, сӯхтаги порӯ 2 сатил инҷа ба ва як 2 сатил биогумус. Мана биогумусро дидед? Акнун ҳама шумо биогумус надоред. Ҳаматон не ҳеч ка надорад. Барои ки биогумус пору дар хонаҳоятон бояд бошад. Агар дар қишлоқ зиндагӣ мекунед, пору ҳаматон доред. Биогумус надошта бошед, ягон зарар надорад. Ман ки дорам мепартоям. Надошта бошед, ҳамин пору беҳтарин аст. Поруи сиёҳе ки аллакай 1 сола зиёд шудагиаст, дидед? Поруи тар нест. Исмоилхон, кани ҳамина партоед то гирд ба гирди ҳамин дарахт, то ки ҳамин навдаҳо ки ҳаст, ҳамин навдаҳо то куҷо омадагӣ, то гирди ҳамин мо мечошем. Чунки реша аллакай омадагӣ, то ҳамин куҷое ки навда омадагӣ, реша ҳам қадар омадагӣ аст. Анам хел чош, ғавстар чош. Анам хел чош. Дидед? То ҳамин ҷое ки навда омадагӣ мо бехи ҳаминам, таги ҳаминам мечошем. Чунки асоси решаҳои ҷаббанда мегӯянд ҳамин ҷо омадагӣ ва решаҳое ки дар он ҷо ҳаст бехи кундада ва решаҳои скелетни мегӯянд, яъне ки дошта меистодагӣ, ҷаббанда ва хӯрок медодагӣ дар ин ҷо ҳаст. ана Исмоил ҷура бас. Акун ҳамин қадар порӯе ки дорӣ ҳамаша дар ҳамун ҷо тунук кун. ҳамин порӯ биогумуста якҷоя карда тунук кун. Дар таги ҳамун ҷо партофтан гир, ҳамин дур парто. Куҷош биогумус мерад, куҷош порӯ мерад, ту парвона кун. Анам хай тунук кун. Ана мо порӯро партофтем. Ана порӯ дар инҷа буд қати биогумус. Аз он ҷо гирифта дар гирд ба гирди дарахт партофтем. Дидед? То туғурӣ ҳамин навдаҳо давидагиш ҳам порӯ партофтем, ҳам озуқа. Акун мо побил мекунем. Нишон Исмоилхон мана ин бела гирифта аз ҳамун кунҷ сар карда побил карда биё. қади як бор бел побил карда биё. Чапа кун. Анам хел чапа кун, майда кун. ана ҳамдиёрони азиз, ҳозир мо бехи инро побил мекунем ва ҳамин озуқае ки мо додем зери замин мекунем. ягон решае ки биромад ҳаракат кунед ки назанед вай решаро. Реша дохили замин истад. Решаро занем агар бод ин бечора осеб мебинад. анам хел побил карда рафтан мегирем мо. анам хел побил карда мебием мо то ҷое ки пору партофтем. Майда кун Исмоилҷон. хел ки ҳамин пору қати ҳамун дору зери замин монад. мана ҳамдиёрони азиз, мо ҳамаи пору ва ғизое ки партофта будем побил карда, чапа карда мондем. мана чӣ хел ки мебинед. акнун ҳарчанд ки себи мо имсол гулхона кам дорад,
ممکن سال آینده گلخانه‌اش زیاد شود که من آرزو دارم که از این سیب به شما یک افسانه نشان دهم. همدیگران عزیز در پناه خدا باشید. غذادهی رو ما اکسپریمنت نکردیم. غذادهی هم خیلی غذا داده می شود. هم خیلی غذا دهید. در پناه خدا باشید. با گروه ما باشید.